ман мегӯям ки ман тара подозриват мекунам ки ту фоҳишаӣ. ҳамиҷа бояд чӣ кор кунӣ ки ту доказат кунӣ ки ту фоҳиша нестӣ? Фоҳиша ай гапзаниш маълум мешава якмуш. Ай рафторш маълум мешава. ман ина ай гапзанӣ подозриват мекунам ки ту фоҳишаӣ. Ту дар Тоҷикистонӣ? Чӣ ба намерай ариза кунӣ? Ман ай пеши худат гузаштам просто. Охи ту ай пеши ма гузаштаисти, ман тара гуфтаистам, ту намефаҳмӣ. ҳамада салом дӯстон, Шарипов Муҳаммад ҳастам бо шумо ва беҳтарин моҳ дар сол, яъне ки моҳи мубораки шарифи Рамазона ба кулли мусалмонони рӯи ҷаҳон табрик мекунам. Агар ки марам ҳамчун гуфтанӣ бошен, лайк мондана фаромӯш накунен. Ва имрӯз гап мезанем дар бораи як мавзӯи хеле ҳам ҷолибе ки, яъне ки хеле ҳам ҷолибай дӯстон, гарантиятон метавам. ва пеш аз оғози барнома дӯстон, рақамҳое ки дар рӯи экранатон мебинен, ин ширкати путешествияникай. Метавонен билетҳои ҳавопаймо дастрас кунен ба тамоми ҷаҳон бо нархи дастрас. хубии ширкат дар оне аст ки мардуме ки дар Тоҷикистон қарор доранд, ҳамчун метавонанд раванд аз пеш, яъне ки офис дар Тоҷикистон доранд. Ба тамоми ҷаҳон касе ки дар дигар канору гӯшаи ҷаҳон ки боша, метавонен шумо бо рақамҳои дар болои экран буда тамос кунен, билетҳои ҳавопаймо дастрас кунен ба нархи дастрас. Путешественник муроҷиат кунен. Ва бале бародаро, чӣ гунае ки мебинед, аз ин сипас рақамҳо каме гуногун мебарояд. Яъне ки дар байни рақамҳо ҳарф ҳастай. Осонай бародаро, ягон душворият надора. ҳарфҳоро игнорировать кунед, ҳарфҳоро нигоҳ накунед, фақат рақамҳоша чинен. ҳодиса чунинай. Салом алейкум, менависа Парвиз ТВ. Брат, ҳамира як бор бин ку чӣ хел подозрителӣ метава ҳами одам жалб кардестай. Як одам дар Парвиз ТВ менависа ки ака ҳами ду одама шумо мешиносед, мега чӣ ба ҳами Файзиддинша мешиноси нависондай. Ма қади додарам фреб карда пуломона гирифтагияй. Ҳамира додар ёрдам дар кор. Яъне ки ёрдам аз Парвиз ТВ мепурсанд. Парвиз ТВ чӣ гуна каналай? Парвиз ТВ новостияй. Стилша шумо худтон медонед. Яъне ки ин одам бояд муроҷиат кунад дар ма барои чунин ҳолато. Канали ма да муроҷиат мекунанд ҳаёти муҳоҷир да одамое ки дар чунин мушкилиҳо ғалтидагиян, як ҳаст фребшон кардагия, як ҳаст кидатшон кардагия. Муроҷиат мекунанд. Мо арзи доди ҳама одама ба мардум пешкаш мекунем ва ҳаракат мекунем ки одами фреб кардагӣ ба алоқа бароя. Ин одам намедонам барои чизе ки да мане да Парвиз ТВ ва дар иҷа сурати мау сурати и ҳастай. Ва ин одамира нагор мекунанд ки бародарай мақсад ман медонам ки одам чунин кор намекунад. Якаса фреб карда, якаса нопурсида ҳам медонам ки чунин кор намекунам. Мерасонам ба Файзиддин ки идам хеле корай. Файзиддин занг мезана, қатъи гап мезанам. Баъдан дама менависа хабаро уже ба фикрам расидагӣ айта. Яъне ки чӣ гунае мебинен, на салом, на алек, на ягон чӣ хабаро уже расидагӣ айта. Ба мисли ки ман ягон бачаи холаш бошам. Хоб, навистам хабаре чӣ хел занг занам. Ба телефон гап занем, выяснит кунем. Оҳо, ништяк. Қатъи худат. Бардор ку ма занг задам навардошт. Ҳозир 3 дақиқа ма навистам биша ки ман ҳамеша вақти холӣ надорам. Яъне ки як сурата дама рӯй кард, Муҳсиддин нависондагӣ. Баъдан зангш задам. Хоб, аку ҷолибиш дар ҳамияе ки занг задам ма ӯ биёен дар якҷоягӣ занга гӯш мекунем, баъд дар байн бо ягон ҷоиш ки чӣ шава лозим шава мефаҳмонам. Алло. Гӯш кардесам. Метавони як бор камерата гирён кунӣ, мо бинам рӯи тара, баъд метавони ки букшӣ. Тира метавони гирён кунӣ? Бабай? Тира метавони гирён кунӣ? Ма духтарам, ма наметавонам гирён кардан. Так да ма ҳам наметавонам. Дар аввал мумкин шумо дар назар бараса ки чӣ ба брат, қатъи ҳама мақсад хуб гап мезанӣ, хушрӯ гап мезанӣ, да як бора и хел ма ҳам наметавонам гирён кардан. Албатта ман метавонистам гирён кардан. Барои хотири чӣ гунае ки шумо мебинед, ин одам да одоби муошират нест. На салом, на алек, метонӣ. Ма ту да ким ки қатъи ма чунин гап мезанӣ, дуруст? Какой привет меган, такой ответ. Ба ҳамин хотир ман ҳам қатъи гап задам ки раст ҳам наметонӣ, ман ҳам наметонам. Чӣ дар корай? Ман ҳама медона, ҳама мебина, кушода равшан гап зада метавонам ки видео ма гирён кунам, қатъи гап задам. Ягон мушкиле нест. Лекин ҳамин гуна ки суҳбат сар шид, бе салом алейкум, бе ту гуфта қатъи ман гап задест. Хоб, ҳам хел гап мезанем қатъи. Так да ма ҳам наметонам. Даже так. Хорошо. Сурате ки ман рӯӣ кардам, рӯид кардан? Не. Так да ҳоҷмата да рӯид мекунам. Ами одама мешиносӣ? Нагӯ ки намешиносӣ.
ин савол мешава ё ки чӣ? ҳам савол мешава, ҳам ҷавоб. ба чӣ хел савол мешава ки ту ответша худат интихоб мекунӣ, мегӯӣ нагӯ. Не. Агар ки ман нашнусум чӣ? барое ки ин одам монанди 100% кати худат дора. Мара як моҳ пеш Роҳи ки сурата ба давом тегабта. одамои ту 100% инамихе одамои ту Так, ира ман 100%. намешнасам. Далша габза. Чихе намешнасӣ? Савол додӣ? Ман ҳозир қатита прямой эфир данестам. Ма қатита Қадима ягон прямой эфир данести, ту мара савол додӣ? съёмка Ту накардестам. съёмка ки мара съёмка ки запис кар. Ма безорум ай съёмкатонам, ай дигар читонам, ай ҳамаи читонам. Гушка. Сари масъала габза, савол додӣ? Хапка гап назан. Ту занак табиги савол додӣ мара ту? Савол додӣ? Успокойся. Савол додӣ? Иҷа бардор албатта ки сабаби асабӣ шидани мара бояд ки ҳама бифаҳма барои чӣ хотир ки савол дод, пас савол ки додӣ бест ҷавоб диҳанд, дуруст? Инёро ман намедонам ки одоби муоширата дар куҷо омӯхтагианд, дар куҷо омӯхтагӣ не. Айниқтараш омӯхтагӣ нестанд. Мон ҷавоб диҳам. Савол додӣ? Суме ки ай ма гирифтагӣ. Та аввал зинак табиги мара бугӯ. Савол додӣ дар мағозӣ? Суме ки одамои ту гирифтагианд. Зинак табиги савол дар ҷавоб биги аввал? Суме ки одамои ту гирифтагианд мара фиреб кардагианд. Ҳозир ё ки мегардониша, ё ки ҳолат бад мешава. Инами қагапа мегум. Ҳолма бад ки. Ҳолта бад кунам? Ҳо. Гап нест, тамошо кун. Ту агар ки инами хеле ай ҳами чиз суистифода бурда. Ту метони нормали гап занем. Биё гап ҳал кардем, биё нормали гап занем. Ҳавои гап назан. Мардуми тоҷика ту иққа фиреб кардасти? Ту суми як каса не, суми дусе каса гирифтагӣ. Аллоҳ шоҳидай. Суми дусе каса гирифтагӣ. Ту метони нормали гап занӣ. Шири одам хурдагӣ? Метони нормали гап занӣ? Ман шири одам хурдагиам. Хоб, анаки биё гап пахшур сар кунем. Савол додӣ ай сурат. Савол додӣ ай сурат, ман тура гуфтесам ки намешносум. Хоб. Так далша гап зан. Ман ҳами одаман намешносум. Якум бор дидестам шояд дар ҳами сурат. Ту дони худо, ай пеш Рамазонай. Ман ҳами одама намешносум. Чиха намешносӣ? Инем хел намешносум. Ҳами одамон ҳамаш дар ҳамун тарафҳои хитон. Дар кадом тараф? Худат медонӣ дар куҷои? Дар кадом тараф? ҳамун ҷое ки қарор дорӣ. United Kingdom. Баъд? Ҳамуҷодан. Баъд? Ҳами одамон мара фиреб кардагианд. Баъд ман чӣ дахолат дорум дар ин кор? Чӣ дахолат дорӣ? Яъне ки агар ягон одам дар кишваре бошад ки ягон ҷиноят кунад, дар ӯ кишвар ту бошӣ, ту агар ҷавобгаре бест, дар куҷо қарор дорӣ? Нигоҳ кун, ман намефаҳмам чӣ гуна одаман ё вақте ки гап задестай мести гӯш мекунӣ, вақте ки ту гап мезанӣ гапта мебаранд. Кадом зотеен шумо? Ҷавобгаре бест, дар куҷо қарор дорӣ? Агар ту 100 умни дунё бошӣ, дар куҷо қарор дорӣ? 100 умни дунё бошӣ. Номат Сафияй? Як нодона гӯш кун. Гӯш кун мара, ту дар куҷо қарор дорӣ? Ма дар куҷо қарор дорам? Дар кадом кишвар қарор дорӣ? В данный момент Тоҷикистон дорем. Агар дар Тоҷикистон ягон одам ҷиноят кунад, ман метавонам бигӯям ки нами ҷинояткор дар Тоҷикистон қарор дорад, ту ҳам дар Тоҷикистон қарор дорӣ, ту ҷавобгари значит. Ҳамин логика мешавад? Не. Бая одам агар не шуморо фиреб карда, ваям дар Англия, манам дар Англия заш маг нагорум? Ин масъало ман емихе хаб кардам, яхе бандам номхед дур. Ёк савол метӣ, дига чӣ мега? Фаҳминда? Ҳами мара асабӣ мекуна, ҳами намуд одам асабӣ мекуна бардор. Сабаби асабӣ шидан не ҳамие. Савол метӣ, дига чӣ мега дар ҷавоб? Шогирдои лангулӣ бошанд? Хед дур кашидам. Ҳозир ман тура савол додум. Савол додӣ, ҳозир ҷавобта мегирӣ. Не, ҷавоб ма бите, баъд далши гап занем. Ма аввал гап мезанам, ба савол ҷавоб ма бите гап занем ба далши.
мада дод назан. ҷавоб тед гап мезанем далчи. Ма духтари холат нестам. Бакчик ози гуфта будам духтари ки ма да неста ҷавоб теда саволи ма баг далчи гап мезанем. Инеми ту 100% ма медонам ки 100% одамои тан. Эй, Ма мара ҳамаи гӯш киса? далел фактора дорам. гӯш киса? Не только биё и барое ки одам. барое ки гап занем да савол ҷавоб те. Ту савол метӣ, ма ҷавоб метим, ма савол метим, ҷавоб те. Ма саволтира ҷавоб додистам. ҳозир ҷавоб те ки агар ки ту дар Тоҷикистон боши, як ҷинояткор дар Тоҷикистон боша, пас ту ҷавобгар нести, пас я одами ҷинояткоре ки дар Англия боша, ма ҳам дар Англияам ба ҳамин хотир ма гуноҳгорам. Атлети пра метам ки чтобы ту бифаҳмӣ. Ма ҳам дар ҳамин гуноҳгорам. Ҳо не бугу ба далчи гап зохи. ма туда инеми саволи туда ма ҷинояткор бестак, ҷинояткор дар кишвари ма қарор доштанаш мара гуноҳгор мекуна ё не? ҷинояткор нести. Ма основной савол да ҷавоб те. Савол да ҷавоб те. ҷинояткор дар кишваре ки ма қарор дорам, қарор доштанаш мара ҷинояткор мекуна ё не? тра ҷинояткор намекуна, не ки ту мара гӯш кор. ана далшика о падартара ма. Так, ака гӯш кунед. Основаша дар они гуфт мара гуноҳгор ба они кардае ки мегаи неми одам фиреб кардаира. Ба ёд дорен ки аввал и одам файзика гуноҳгор кардагӣ буд. Ана ҳозир боша мара гуфтеста. Барои он хотире мега гуноҳгорӣ ки ту ки и одаме ки гӯё ира фиреб кардагиай ё ки фиреб кардае ма аслша намедонам, иам дар Англия будае. Логикара бин. Ва ҳамин гапа ки вақте ки мепурсам шояд таздиқша бигам, мега не, и намекуна. Пас основаи ту ҳамин буд. яъне ки ту дар ҳамин основани, дар ҳамин асос ту мара гуноҳгор кардаиста будӣ. ҳоло боша немегӯй. Ана далшика о падартара мад, ана ёд гирифти гап зан. Ана далчи гап зак. Вақти савол мехе ҷавоб ки. Эне. О, на вақт да сарат зад. гӯш кун ака. ма хе бандонам хе дур партофтам. ма ягонтаи тра намешнохтам. Не тра, не унаму яте дигар лангарита ки ҳамуша не файзта, не хавру балота, короче ман намешнохтам. Но ма группаи наму лангарида нависондам. ма я мушкилӣ доштам ки нависондам группаямуда. ма да касе нависондак, которому я не смогла звонить. сурати аму лангарира мондагиай. мара гуфт ки то что ки ман морг даям, ман наметонам гап зада. хай окей, ма ҳамун моменте буд ки ман моменти хеле стрессовое, хеле шоковое состояниеда будам, фаҳмидӣ? ана баъд чӣ шид? боз шумо дар интерес намешавад ки мека дар канали лангулӣ нависондам. Ба причём ту муҳаммада? мадам ҷолибай, гӯш кунед ака. ай исш инаи сурате ки рӯй кардам ҳамиш нависонд, гӯёи да хориҷай. ау лангари хча гирифтагиш гуфта ки ман администраторам, администратори ма занг мезана. одам ма тагу тук. ба ёд бигирен ки ба забони худаш мегӯяд ки лангулира занг зад, лангулӣ гуфта ки администраторам зангт мезана. гӯш кунед ака. ва беақлӣ и духтара гӯш кунед. чӣ мегӯзӣ? тагу тукша фаҳмидам ки администратор ҳичи надоштай. администратор фаҳмиден? яъне ки худаш мегӯяд ки ба забонаш ҳамон одам гуфтаиша ки администратораш зангаш мезана. ида ба мегӯяд ки тагу тукша фаҳмидам ки администратор ҳичи надоштай, администратор ту доштаи. яъне ки администратор доштани надоштани ма ягон рол намебозад дар иҷа. ё ки ма дорам ё ки ӯ дора. гап дар ақли пӯчи ҳамин духтар мерава. яъне ки одам ба забони худаш тура гуфтае ки администратор дора ва ту худат ба чизи худат тагу тукша гуфтам ки тагу тукш вай турсик надора. турсик май худам нестай. причём дар тагу туки вай ҷолибӣ шоли давом дора. администратор худат дорӣ. правильно? дар группат 5 та администратор дорӣ. гӯшм дорӣ? записам кадасти? гӯш кадестам гап зад. записам кадасти? гӯш кадестам та. яъне ки ма тара ёд додаистам ки вақте ки як одам гап зад, дигар одам бояд набра гӯш куна. то ки та ҳам ёд бигирӣ баъде ки навбат ма расид, зинук бигирӣ ва гӯш кунӣ. гӯш кадестам та. гап зад. ҳам запис кадасти, ҳам гӯш кадасти. гӯш кунам, записам кун. ту мара фармон накунӣ. охи ма тара уже дидам ту чӣ хеле зоти одамӣ. агар ман медидам ки ту дар зоти ма кор нагӣ, ту гап зад. агар ман бидонам ки то что ту одами созӣ, ман мегуфтам ки гап зае. ман туда гап надорам. гап за. раст асабӣ шудастӣ. ӯ одам вақти асабӣ мешавад, когда гунаҳкор. барое ки ранги твари тупои қативон мехӯрад асабӣ мешавад. охи
ту твари тупои този гуфтаисти ки дар канали лангули нависонди я одам аз канали лангули нависондакта причом даи ҷама ана мегапуд притом ки баъди чанд қапасаш баъд ман фаҳмидам ки ҳар дуга сагу пишак будаен баъдом ҳамун одамое ки мана нависондан инами муҳсидинай қавридинай мара нависонд ки лангурияй ҳамура биги гуфт короче ганда бика гуфт мо туда сумут метем сумта мегардонем гуфтан савол дар шумо ба давиҷа пайдо мешавад ки хоб муҳаммад ту причом дар иҷабад о ман барои ҳамаи асабиш дестам ман причом дар иҷабад анаку айбайн и қаг зашт ним хеле гапошид видеотона ма уже полностью дидам ҳамаша анаку бидон ки ҳами чиза ҳами кора кадагиай мардума фиреб кадагиай чӣ кора кадагиай 100% точка омада дар ҳамин пешони худат задистай яъне чӣ хел яъне ки ту одаморо мемондай подставитшон мекадай значит ҳамун одамои туан ки то что ки хостан подставитшон кунӣ Да что ты, черт побери, такое несешь? ту чӣ гуфтеси худат хта мешнавӣ худма мешнавам ҳамун одамое ки инами ки сурате ки маро биё и хел сар мекунем барои именно чӣ ситуация дар тишидаги агар действителен шида боша ай иси сар мекунем именно конкретно чӣ мушкили дар тишидагиай биё ай сар мекунем штоби ки действительно барозоро дама муроҷиат мекунанд одамо ба хотири ки мушкилишон шидагиай ма действительно аз сидқи дил агар бароям мисол гап зананд бухоҳанд маам кора метавонам ки расследовать кунам қатишон ки то ин ки бифаҳам ина нем духтара дар ай мушкили ғалтидагиай ҳамин одам воре мебаромад ма хати ҳами кофтшур мекардам охири ҳамеро меёфтам ки ки даст дора ки чӣ кор кардай ки чира гирифтай лекин шумо дидаистен ки одам и кора не и одам рост мара гунаҳгор кардаистай бе ягон факту далел лекин мега факту далел дорум биёем гӯш мекунем ки чӣ гуна ай факту далелиш и сар мекунем шутоби ки охиронша биёвем фиреб кадагиан пул гирифтагиан ай ту пул гирифтагиан чанд сум одамои ту не ҳозир майра гуфтестам ки биё мо ҳамира муайян кунем фаҳмем и мега одамои ту яъне ки ашибка дар оне ҳастае ки одам намедона лекин нодониста гунаҳгор мекуна ва мега садфоиза инаи одама асабӣ мекунад одамои ту не ма қайти гап задестам айта 75,000 гирифтан так ту гузарондишон барои чӣ гузарондӣ барои чӣ гузарондам барое ки гуфтанд ки то что ки сбор мекунем тамада ҳамун вақт сум дар кор шид ҳамун мамея сум дар кор шид ма гуфтам ки ҳамин одам суми мара гирифтагия ёфта метонен ҳамин чиза ака ма хиёл кардам ма траку вообще намешнахтам кадом одам сумта гирифтагия ёфта метонен гуфтӣ як одам уже неважно Чё, ебанутый, что ли? яъне ки барои одам бояд видео мекардак дуруст видео намекардак ма гуфтам ки не мақсад ки ҳамин ту сума барои чӣ гузаронди ту сум ҳамун одаме ки мада нависондак хча лангари гирифт хоб администратораш мада занг зад администратор вай надоштай потом ма фаҳмидам ки ҳамун видео кадаки гуфт ма администратор надорам бо гап тайсар гуфтести ту барои чӣ сум гузаронди анака гӯшка ҳамун администратораш мара гуфт ки мо ҳозир гуфт сбор кадагием ай сбор гуфт сум боқӣ мондагиай гуфт боқӣ мондаги ам боқӣ мондаи сума гуфт дар худат метонем партоем не ки гуфт комиссия мегиранд гуфт ай хориҷа мегиранд мепартоянд гуфт гӯё инаи муҳсидинуш ай хориҷаи бояд ки як сум мепартофтак фаҳмидӣ ма ҳамихай ҳамиёда сум партофтам гӯё комиссия партофтагиам бояд дат чанд сум мепартофтанд ки ту 70,000 партофтӣ нафаҳмидам бояд дат ту чанд сум мепартофтанд ки тура гуфтанд бояд 70,000 партоӣ ки ту мегӯи 70,000 гӯё партофтӣ $5,000 мепартофтанд ки ма 70,000 партофтам тура видео кардам видео анаки ҷолибӣ шумо дам интереснае ки дар асоси чӣ бояд ту да сум партоянд дуруст савол дар сари шумо меояд лекин гӯш кунед тура видео кардам видеои хайрия ягон кор накарданд Ой, какая же это все хуйня! Какой смысл? Тише, дядя Джуниор, я больше не могу. пас дар асоси чӣ бояд да ту сум партоянд ту ҳамеша фикр намекунӣ худат
و مطلب ویدیوی گفتم. خیریه ما- خیلی هستی که ویدیوی خیریه مرا دیدگی آدم ویدیو میکنن میبرن ما گپ یکم میزنن ویدیو بعد تا مردم ندیدم. کمک میکنن ما یگان ویدیو تا ندیدم تو ما اگر خیلی آدمی چیز با عقل اینترست باشی نداشتم. با آدم گوش که مرا آدم با عقل میگه اگه اون ویدیو تا ندیدم در اول گفت که ما ترا میدونم میشناسم دیدم چه خیلی آدمی چه خیلی ذاتی براتون هسته یعنی که این همین چیزا آدم عصب میکنن در اونجا میگه که ما ترا دیدم ویدیو تا چه خیلی ذاتی چه خیلی آدم در اینجا میگه اگه اون ویدیو تا ندیدم بله تو ندیدی تو نمیشناسی مرا برای همین چونین گپ میزنی تو مرا نمیشناسی نمیدونی میدونستی میشناختی چونین گپ نمیزدی دم گوش که مرا آدم با عقل باشی در اساس چی ترا $5000 میتین همیشه خود میتونی فهمی در اساس چی ما ترا گفتستم که من مراجعت کردم اوکی در اساسی چی ما استرسوی سیتواتسیادا بودم хорошо نه که همه آدم در خودت اینم خیلی مانندی داره اینم خیلی مانندی داره صورتی تو و صورتی ای Да что ты, черт побери, такое несешь? یعنی که این آدم دما مانندی داشته значит که من گناهگارم هم خیلی لوگیته یعنی که نه وقتی تو یک کسی اینم خیلی پادستاویت میکرده اینم خیلی خاراکتر داشته کو مقصد میگرفته ایشا در ایش نمونه تو پادستاویت گوش کن مرا میکرده ایشا تو در ایش نمونه گپای به اساس بسیار نگو برای که موافق وجدان و آخرون در پشیمان میشه ما همه را معلوم میکنیم آخرون در پشیمان میشه چی با تیک توک در مرا چار نکردی؟ در کدام تیک توک تیک توکی کی تو داری؟ چند هزار подписчик داره من نمیدونم چند هزار подписчик داره نداره کی پس تو در کدام تیک توک نوشته ما کجا میدونم چی گفتی مرا که من ترا بلوک کردم комментарий نویسندگی چی بود نویسنده؟ چار نکرد چی نوشته прекрасно میدونی когда تو بلوک کردگی تو میدونی که امروز چند کس کامنتر می نویسونه کنکریت نگه بزن ما میتونی بفهمم ماده که حاضر تو میتونی ماده حاضرم تیک توک تا نمیخلی اودیتوریا تا نمیخلی اوزی ما باید نه آخی تو گفته استی مرا که در تیک توک ما تو نویسونده ای ما که بگو میگو اوی نمی بود جوره گوش کن ما جورایت نیستم хорошо آدم اگانی گوش کن آدمی یا نه گابزا سوالی مرا جواب بده آدمی یا نه گابزا آدمی تا تو چی داخل داره خیلی آدمی که ما بگم که آدمای Ой, какая же это все хуйня. Какой смысл? Тише, дядя Джуниор. Я больше не могу. آدم گفته قطیت گپ زنم با فکر تو چیم خیلی ما سوال دادستم تو را مرا سوال دادی ما سوالی که داده استی جوابش پته معلوم نیست خیلی من نمیدونم کچ خیلی یعنی که تو نمیدونی که حوزی خطی آدم گپ زدی یا که خطی ربات ما ترا ندیدم آوازش ندیدم من نمیدونم رابطی با فکر خودت خطی آدم گپ زدی یا که خطی ربات یا من قطعیت سپری نمیکنم که من وجه عصبچیکای من نمیبرد تو علاقه سپورید کرده استی نمیکنم که من وجه عصبچیکای من نمیبرداره که من خیلی بشینم برای اون خاطری که سوالای تو پایست که نته چیزی که معلومه چی با سوال میتی وقت میکشه من از اودیتوریا ایت دراما چیزی کنکریت نیره گپ زد چیزی کنکریت نیره سوالی به معنی نتی ما تو روید میکنم اینمی اگر بگو که اودیتوریا من نیسته من میگم که اوکی اینمی اوزی ما باید ویستید کنیم که ما چی با بلوک کرده بودم ای آدم وقتی گناهگار نیسته چی با بلوک میکنه تو مرا بگو که چی نوشته بودی ما ترا بگم آدم وقتی گناهگار نیسته نستریچو میروه تا وقتی که من اونم پادستیله را ننویسوندم یگان تر نبرومدم اوخ تو مرا اینا یکم بارت دما نویسونده سی در چتی ما نویسوندی ما میبرومدم ادمین دم اینا ایش مهمه میگه که تو دا پرویستوی نبرومدم تو دما نویسوندی اوخ تو دما نویسونده ای ما باید ترا از وضو خیلی اوگادت میکردم که تو در کجایی که هستی تو دما نویسونده ای تو یکم دا پرویستوی مینویسی و گناهگار میکنی رفیقی مرا نه و میگردی میگوی تو ما در پرویستوی نمیبرومدم علاقه نمیبرومدین تو دما ننویسونده ای چخه ما باید تا علاقه بروم ما در بورت درک ندارم و جالبیش اونی هسته که ربط آورده سعی کورا با در تیک توک بلوک کردن برای کامنتری بده خب اگه گوش کنین که چی کامنتری نویسونده ای گوش کنین ولی میفهمین ادمین دم نویسندگی ان کی هم خیلی پول گرفتگی مقصد که آدم بله سر وایر نک بیا سر مسئله گپ زنیم دوای
мо дар киҷое судаг Сари будем масъала. ту барои чӣ Сари сум масъала. гузарондӣ барои он хотире ки ту да бояд кӯмак мекардиян ту гӯё ки комиссия гузарондагӣ хоб ақл да ҳамун нарасидае ки тура бевидео кардан ҳеҷ кас сум намегузарона хоб бовар кардагӣ И- будаӣ гӯш ка акмара Гуш гӯш ка мара Ҳозир ту нигоҳ ка мара ситуатсияи беста кози зинак табиги гӯш ка ту да ситуатсияи ғалтидагие ки тура имена ай канали лангулӣ ҳами хел фиреб кардагиян ре ки ту ба кадом асос ҳамира ба ма рабт додестӣ ба кадом ақлат ба ӯ асосе ки тикток да нависондам чор некардӣ ма ай ҳамуҷа фаҳмидам ки ҳамун значит ки корро ма дар тикток як каса чорник логика раби яне ки як кас фиребш кардагӣ будай дар тиктоки ма нависонда будай ма дар тикток блокш карда будам значит ки ба логикаи ма нагор будам яне ки и дига бо логикаш буд якум логикаш оне ки мега ки ҳамин одам дар ҳамун кишваре ҳастае ки ту қарор дорӣ барои ҳамин хотир ту нагорӣ иш нашид мисолаш овардам ки ту дар тоҷикистон бошӣ я тоҷики дигае ки ҷиноят кина пас там дар ҳамун кишвар қарор дорӣ там нагор мешавӣ туғри нагирифт дуюмаш он овард ки ин одам ба ту монандай мега оли далши гӯш кунем бодаи бура гап мезанем иш нашид сеюмаш овардам меяе ки аз ӯ ма хулоса баровардам ки ту мара блок кардӣ охир як одаме ки як комментария беасос бинависа дар сари қар ҳо мешавад ки блокш мекунем чунки ма дар комментария наметавонам қатъи ӯ бишнем разбор карда фаҳмонам шав мумкине ки там ҳамин хел одам бошӣ ҳоли ба давоми записа гӯш кунем мефаҳмем чӣ нависонда ин одам блокш кардиям дар тикток як каса чор мекунам значит ки ма нагор мешидам ай да вақти ма бигӯ ки- мошенники блят гӯш ка таъқир накун таъқир накун бурой таҳқир накун таҳқир накун ҳозир гӯш кун мара чор намекард ҳозир гӯш ку сарта нормале ки нормали қатъи ма гап зада бутонем мо ҳамира муайян мекунем покза ҳамаша маълум мешава гӯш киса барое ки ту тупоест ки гап назад гӯш ку мара ту ҳозир гап задӣ ман хаб истодам гап мезанам зинак табиги гӯш ку ҳозир мо ҳамин ситуатсияи тура муайян карда метонем маълум мешава агар ки ту бихоҳӣ баъдан ту барои таҳқирот кардагии худ агар виҷдон дошта бошӣ виҷдони инсоният пушаймон мешавӣ барои ҳам хотир таҳқири бефоида накун ма тиктока гуфтам ки ами хали нависондам вақти тикток да ягон одаме ки медура ягон гапи беасос гап мезана ма блог мекунам мумкине тамам хел одам будаӣ ма агар ами блогер бошам мара як касе намехали бага ма ҳамуҷада мегум хоҳари акаи апаи ку бугу ку ма тра чӣ кор кардам ки хеле гап ма гуфтаст хеле вақт надорум яъне 260,000 канали ютуб 140,000 канали инстаграм тикток телеграм ин қадар каналҳо ҳар як кадоми ӯ да касе ки комментария беасос менависонда ма ба гуфти ики медаромадам дар комментария ӯра маълум мекардам калапуч ту метавонӣ фаҳмӣ ки ҳамаи сайтҳоро якҷоя ҷамъ ки дар як соат комментҳое ки меояд дар ҳамаш дар як соат чанда мешавад ман вақти надорам қатъи ӯ ҳар як комментатор бишнем разбор карда комментария беасос блог мерава калимаи мошенник ин одам мошенник нависонда ин калима беасос аст чунки ман дар ҳаётам кори мошенникӣ кардагӣ нестам дар ҳаёти саром ва дуюм чизе ки маро дар инҷа бисёр асабӣ мекунад пастава кардӣ мега пастава мошенникӣ ин хел чизоро ман дар ҳаётам нисбати ягон шахс накардам нисбати ягон шахс ма тра чӣ кор кардам ки хеле гап гуфтаст ма хеле вақт надорум яъне ки значит ки дар комментария таъқир карда будӣ дуруст дар комментария ман нависондагим ки мошенники гуфтам барои нем блок кардам та барои унам хотире ки коучай барои он хотире ки ин гапи беасос меган ман ёд надорам чунин комментария не ки нависонда бошӣ карда бошам мумкин ай чунин гапа барое ки гапи беасос ай ман дар комментария наметавонам қайти гап занам далши ана дар инҷа гап задем унаму коуча мондагии ку коуча психологай коучай короче тикто мега амура таҳқир кардагида ҳозир бо бояд дар бораи коуч гап занем не ҳаму аудитория тай аудитория тай хапи за человек аломати унаму аломати ризогӣ аломати сукудай меган ку сукут аломати ризогия меган значит амуи тай вақти ами хеле менависонад дидасти ки ма дар унаму файзтам нависондам дар турам нависондам ма вақт надорам дар комментария разбор кунам майна гап задеси ма қайти ҳозир гап задестам ма дар комментария гӯш кун мара ма дар комментария вақти разбор кардан ба переписка ма вақт чунин вақт надорум фаҳмо ина ҳозир занг задаӣ биё гап занем ана ки мерем далши чеки ки ту роӣ кардӣ да ӯ одамо метавонӣ роӣ кунӣ ҳамиҷа
то рӯй кард. рӯйка чек дар телеграм каналаи бародаро ман фақат ҳозир мебарам ҳамон ҷоиша ки номи одами рӯй кардагӣ номи одами қабул кардагиро чека пурра монда наметавонам чӣ гуна шумо медонед ютуба метавонанд ки аз ин чизо блок ҳам кунанд мумкин нестай телеграм да неки ҳастай бидуроин ҳамин видео дар телеграм ҳастай бо чеку бо сурати одамира ки ида бораш гап задестай ки ба ҳамон одам мара монанд кардай то рӯй карданда гап за ки дар асоси чӣ ту хулоса баровардӣ ки и корда ман даст дорум Ма гуфтастам кутуда ки хорошо Файзидина и Файзалия кайтикиям видео мекни окей выяснилось что это не тот человек. ту медонӣ ки аввал пеш аз оне ки мара гуфтеса будӣ ту ҳамон Файзидина нагор кардеса будӣ Файзидина гунакор кадаста будам барое ки Файзалия одаме ки перевод кардагиан Файзали ном дорад. так яъне ки дар асоси оне ки одамеро ки перевод кардан Файзали ном дорад ту значит ки гуногор карди Файзидина Ман намешнохтам гуфтастам ки ма ҳамин яъне ки ба хотири монандӣ бестак яъне ки ба хотири монандии номшон тура гуногор кардӣ дуруст ма гуногор кардам но ма бахшиш пурсидам ба хотири чӣ ба хотири монандии номшон гуногорш кардӣ ма гуфтастам ки ма ягонтаи шуморо намешнохтам гӯшка мара гӯшка София яъне ки ура гуногор кардай ба хотири оне ки мефаҳмонам я бори дига одамида ки рӯй кардай номаш ба номи Файздин монандӣ доштай иш Файзали уш Файздин без фикр как логика ира значит ки одам дар хориҷае Файздинам дар хориҷае номаш ба ин монандӣ дорад хестай ура гуногор кардай дар барои ана ҳаму Парвиз ТВ да баромадай ки Парвиз ТВ уро нашр кунад баъдан қачи гап зада фаҳмидай ки гуногор нест баъди чӣ мегарда мара гуногор мекунад ба кадом логика хай шумо гӯш кунен яке мефаҳме ба кадом логика гӯшка мара гӯшка София ба хотири монандии номшон ва як гуногор карди аввалан вақте ма дами интернет дидам ки ҳамин одама қайти тай сурати одама дидам ки инами хеле точ в точ монандӣ дорад София савол ба хотире ки дар чек Файзали нависондагиай ӯ одам Файзидин ном дорад ба хотири ҳамин ура гуногор кардӣ ки номашон монанд ма хиёл кардам ки Файзали ном дорад Файзидин ном дошта это моя ошибка вот анаки ҳатто агар номи чек будагӣ қатъи номи ӯ одамам як мебуд ура ту гуногор карда наметонистӣ чунки ном якта нестай ҳисоб ки чандта Муҳаммадай ҳисоб ки чандта Файзидинай ҳисоб ки чандта Файзалиай дар сари и ахлот айд ба ҷои мағзаш вот анаки якум беста гӯшка актимара ура ба хотире ки номшон монандӣ дора гуногор карди мара бар хотири он гуногор кардасе ки одам худаш суробаш да ман монандӣ дора дуруст охи ты қатъи унаму лангушия қатъи аму душманӣ правильно лангулира як тараф мон този ман тра савол донистам ки ура гуногор карди ба хотири монандии номаш бестак охи ты савола вақте ки савол метам ты ягон бор шири одам хӯрдаӣ не шири унаму хеле қоқ хӯрдагим ягон гӯш ки мара шири қоқ хӯрдагӣ гап дошто ман тра гап задестам қатид гап за нормалӣ яъне ки Файзидина гуногор карди ба хотире ки дар чек номи Файзали навистагиай ба хотири монандии номаш ҳозир мара гуногор кардеси ба хотире ки одам сураташ ба ман монандай барои ҳамин не и якам асос шайдим тавассавр ки бардор серьёзно мега ки асосаш ҳамияе ки нем одам ба та монандай чӣ гуна одам асабӣ намешавад Файзидина гуногор кардай ба хотире ки номи дар чек будагӣ Файзали будай монанд будай ҳарфҳои аввалшон фе будай баъдан маълум шудае ки ӯ гуногор набудай ошибка кардай дуюм бора гуногор кардесай ба оне ки инаи да ман монанд будай инами сурат ба гуфти и ки да ман монанд будай ба гуфти и ки маим оли давомша биренак давомша биқапен хитона асабӣ нашин ман айтани шумо шидум аллакай оз якум асосша гап занем бестак якум асосша гап мезанем чӣ хел ту метавонӣ одама гуногор кунӣ ба оне ки одаме ки машинакӣ кардай да ту монандай там значит ки машинакӣ ту девонаӣ ма и якум асосша дим асосаш
وقتی که خیلی مینویسونن میگن که میخوایم که امورا پدستوید کنیم کراچی ما تو دستم تبرات نمیگردونیم خب تو دشمنش بده یعنی که значки تو чунин پدستوید асос کدگی بده одам ту медонӣ ки успокойся як бор дига ҳам хе гап мезани иди юд мекунам ҳаминҷа нормали гап зада қати гуда гап назадасти ина хой аз конкретно мебинем ки кира мекунам вақти ам шумара твар гӯш ки суиса ти қати ма гап мезани нормали ба забони модарӣ ба забони одамӣ инсоният гап зад гапое ки ақуратое ки кадести кунам хеле зарари худат мешавам чӣ кор мекунӣ мара бугӯ чӣ кор мекунӣ мара бугӯ ина ман ҳеҷ намекунам метавонӣ нормали гап занӣ нормальный гап задестам нормали гап задестай утаре чиқчиқ мекунӣ ӯ нормали нестай фаҳмидӣ ӯ хеле фоҳишову хеле чиқчиқ када гап мезананд қати гуда гап назадасти гап задестам нормали гап задестай хеле чиқчиқ накунӣ ма вақти гап мезанӣ матра публично шарманда накардем ма да кули ту чӯ мезанам публично шарманда мекардагира ма қайти нормали гап задесам нормали гап зад ма ин чиза публично набровардам ма қатити на встреча рафтам ки ма ай пеши худат ту ҳози қати ман қати на встреча рафтам мега парвиз тв да нависондае ки вай нашр куна мара мега қайти на встреча рафтам ки ма ай пеши худат ту ҳози қати ман на встреча рафтаси чӣ ба қати ман нормали гап намезанӣ нормальный гап задестам то оли нормальный гап задани мара надидам зенек табиги билад ни нормали гап мезадаи бо чӣ хеле чиқчиқ мекунӣ ти қати ягон гуда гап задасти қати ту гап задестам чиқчиқ накун нормали гап зад тагда даг мебуди қати ту хеле гап намезадам пас нормали гап зад билад хоб че кароӣ кардӣ да чек 15000 хоб ту мегӯи оли якум чекай хоб дигари шароӣ ки ин оли якум чекай гӯш дорӣ дигари шароӣ ки анаку гӯш ко диловар бобоҷонов отправитель кияй диловар бобоҷонов кияй отправитель додар май додар диловар бобоҷонов яъне ки ту бобоҷон штобе ки шумо бидонед то ҳоло ҳамун як чек рӯй кардаге дига чекҳо рӯй накард яъне ки дар бораи 70000 гап задаге дигаша рӯй накарда яъне ки ту бобоҷоноваи бобоҷонова сафия хоб бобоҷонова сафия хоб далчи гап дигари чека рӯй ки анака нигоҳ ко мара гапи мара гӯш ко далчи гап перебивать накунӣ ма хела уже печидагим у сину соли ту данестам ма хоб ай пеши ту ма қати ту на встреча биромадестам ки агар ҳамин кор дасти худат боша ба хубиям чӣ хел агар ки ту мара биромадӣ дар аввали гапзанӣ гуфтӣ ки 100% айтай 100% ту кардагӣ чӣ хел ту на встреча биромадасӣ чӣ хел бо ту агар мегӯй ту набиромадӣ бипурсӣ ту набиромадӣ фаҳмӣ ту набиромадӣ ма тура худам гуфтам ки пешниҳод кардам таки биё ҳамаи ҳодисаи тура кишидагиай дамхе кор маълум кунем чӣ гап шидагиай бо ту яъне ки ма дасти кӯмак дароз кардам да ту дар ҷавоб гуфтӣ не ту кардагӣ кореро ки ма кардагӣ нестам кун табби дарон кун табби дарон инем хеле беҳтарин мазгиёи рӯи ҷаҳона ҷамъ ки кореро ки ма гунаҳгор набошам гунаҳгор карда наметонӣ касеро ки ҷамъ намекунӣ фарқ надора кореро ки ма дар ӯ гунаҳгор набошам мара гунаҳгор карда наметонен ҳамин кор дасти худат боша ба хубӣ ҳамун пулое ки гирифтагиен бигирен рӯй кунен ба хубӣ пешаи рамазонай ҳичкара гандагӣ намекуна ягон кас ягон чӣ намекуна фаҳмидӣ ҳамин кор да дасти худат боша агар умам гуфтасти ку одамам гуфтасти ку агар одам бошӣ мара гуфтасти ку намо шири одам хӯрдагӣ бошӣ агар ту шири одам хӯрдагӣ бошӣ ин корда ма даст надорам қасам мехӯрӣ барои чӣ ман қасам бихӯрам причём қасам охир қасам мехӯрӣ ки дасти ту нестай Чё, ебанутый, что ли? чӣ ба ма қасам бояд бихӯрам ман лангулиам ба хиёли ту Говори, ҳамаша ман запис дорам. Кам ба ҷои занам записат надорам, не?
ҳаст ҳамин хел одаме ки далели фактча тавассути қасам нишон медиҳад. Қасам далели факт намешавад. яъне ки одами гунаҳгоркунанда ё ки одами гунаҳгоршаванда қасам рол намебозад. як примери оддиш ин алангули баромад. ба модараш қасам хурд ҳамчун ба ҷои занаш ки запис накарда ин духтара. Чам ба ҷои занам записат надорам, не. баъдан биромад гуфт ки записаш карда. ба мисли ба аллоҳ қасам хурдан дигар қасамоша аллакай шумо худтон медонед. яъне ки қасам далел шида наметавонад. ҷабр карда ҳам боши қасамит рол намебозад. агар ту ҷабр дида боши аз ҷабр карда ба қасам далел напурс. ин як тараф. дуюм тараф, ҳатто агар ма қасамам бихӯрам бо шумо давом метиҳин. ин кор да ма шидагӣ буд вақте ки 1.5 миллион қатӣ тӯҳмат кардан. баромад қатиш гап задам. гуфт қасам бихӯ. қатӣ одам моҳо девона кардагиай мара. гуфт ки қасам бихӯ, ҳам тема закрита мешава накарда боши. қасам хурдам, баъдаш давом дод гапша. рол намебоза қасам. ва қасам хурдан худаш ҳамин хислати қасам хурдан аз шахсе ҳастае ки дурӯғ мега. қасам қатӣ сипар мекуна. аз худат бипурсиш не, худаш ҳар як ҷумла пасаш қасам мехӯрад. қасам хурдаги одам ма фикр намекунам ки ростгӯ. қасам хурдаги одам ма гап занам бисёр қасам бихӯра, тамом дига маълуме ки дурӯғ мега. одам вақти одам як кора мекуна мара гӯш кун. ёки чтобы ма боварш кунам. ма бояд доказат кунам ки ма накардам ҳамин кора, дуруст? хоб давай докажи. чӣ ба ма бояд доказат кунам? чӣ ба ма бояд доказат кунам? вақти ма трайна подозрения кадестам. ана ту падартар публично аҳмад, ана нигоҳ кун, ана падартар аҳмад. вақте ки ти ту одама ба як публично кор, одами. ана гӯш как, ҳамин вақте ки одама ба як кор, нигоҳ кун мара. ситуатсияе хаб ки намешавад. душманӣ ти гап зади, зинак табиги гап зади, ма хаб кардам, гӯш кардам, гап задистам, зинак табиги гӯш кун. ту оли надро, ма гапма тамом накардам, ту оли надро, хабка гӯш кун. вақте ки намихали ситуатсияи шумо уже намихали рӯи дунё биромадак, то есть ма шуморо уже шинохтем. Тупица это твоя жопа. Понял ты меня? вақте сучка, унам байни под дай сучкат. ҳозир байни пора дар пешонид мезанам, твар хушрӯ гап зад. пешонии ма хеле ҷора кунам, хеле мусрукора қабул намекуна. гӯшка. блёд, дар нерв ё намуд бозӣ кардеси? бо як одам вақти гунаҳгор мекунӣ, тасдиқ кун. одам агар ту одами нормални мебудӣ, як мушки нормални гап мезадӣ. ту одами публични. хати ту нормали гап зада мешава? ту тупои мара гунаҳгор кардеси ки ту дар ин монанди. умный, блядь. умный, блядь. ти як тупицаи, блядь. умный, гӯшка. вақте ти намихали ситуатсияда ҳастӣ, вақте ки ти намихали мегири ира пастаид мекунӣ, ира пастаид мекунӣ. як бор дига гӯш киса хлебареска табиҷа тувар сука паставид кардаги ма ягон каса дар ҳаётам паставид накардам. конечно матра подозревать мекунӣ. фаҳмидӣ? гӯш киса ксте очатай. фаҳмидӣ? ма ягон каса дар ҳаётам пастава накардам, фреб накардам. ма ягон каса дар ҳаётам на пастава кардам, на фреб. таҳқир накун гуфтесам матра. пастава накадай, фреб накадай ки уже видеои шумо мехе публично биромадаст. ҷавоб гуфта метонӣ дар ҳамин гапат? ҷавоб гуфта метонӣ? яъне ки тупои ки нами ақли пучит ки ҳамун видеора худат мефаҳмӣ, одами бақлдор мефаҳма ки пастава нестай. яъне ки те нафаҳмида бошӣ. агар ки ма ариза кунам, ту ҷавоб гуфта метонӣ дар ҳамин гапат? ҳамин қадаре ки мардии ма фарқ дора аз бисёр номардо. ҳамчун ба мисли одамоеро ки ту гуфтеси гӯё ма паставашон карда бошам. ҳатто ҳамун ангулитам агар корой кардагиша, ман мувофиқи қонун агар бугум, ба кунаш ҷавоб гуфта наметавонам. не ки ман накардаистам. ва ҳамчунин тирам мирғовӣ инами гапҳои гуфтаистаи статья дора. уже видеои шумо мехе публично биромадаст. кадомаш пастава ҳаромзод? кадом видеои ма пастава? мада похуяй видеои шумо. ма гуфтастам ки суме ки то што ки мехе гирифтагӣ. ма нагирифтам. мефаҳмӣ амира? ман нагирифтам. ҳамин коре ки ту гуфтаси ман даст надорум дар ҳамин кор. не ки ту намефаҳмӣ. доказать кун, инами ту мардак бошӣ, инами чати ҳардумонда, инами хе доказать мекунӣ, факт меёрӣ. ман мегӯм ки инами ту мардаки гап нестай 100%. буд кадима гап занам. буд кадом гап занака. ана агар ки я одама ба як кор гунаҳгор мекунӣ, одами гунаҳгоркунанда бояд факт биёра ки ӯ гунаҳгорай. дуруст? мефаҳмӣ амира ака? ма тра гуфтастам ки ма подозревать кардастам.
Ама нагирифтам. Факт, докажи. Ай, кадом дыз мега ки ман ҳами чиза диздидам? Ба что ли, блядь? Кадом дыз Кадом намега ки дыз мега дыз ки? намега ки гирифтай. Гӯш кун мара, дыз намега одаме ки гуногор мекунад Охи, дызда. вот Вай именно. далилша. Биё як тарафша гӯш мекунем. Гӯш кун мара иса. Тасаввур кун ҷинояткора милиса меқапа. Дар асоси чӣ гуногорш мекунанд мешунонанша? Дар Чӣ хел асоси гуногорш? ҷиноятш меқаб. Ҷиноятша далел доказат меоранд, дар пешониш мезананд, дуруст? Мгм. Биёр ҳамун ҷинояте ки ма кардагим ба гуфти ту нишон бите мара. Охи, ман ӯ чизое ки ман скрин кардагим барои худам, ман чӣ ба ҳозир туда нишон бутам ҳамун чиза. Ой, какая же это все хуйня. Какой смысл? Тише, дядя Джуниор. Я больше не могу. барое ки ту мара гуногор кардасӣ, барои худат мегӯӣ скрин кардаӣ, барои сари қаврут скрин кардаӣ. Агар ки да ман нишон надиҳӣ, да одамеро ки гуногор кардастӣ. Нест, мантиқ нест. Ман агар барои намедиҳад доказат ту кардан ози истода. ту нигоҳ кун Не, мара. Гӯш гӯш кун. кун, одам. Як секунд Одам. як секунд. Бестак. Ту ози мара гуногор кардасӣ, ман тура мегӯям ки мада доказат ки нишон бутем, мегӯ ки барои чӣ ман ҳамун скрин чӣ ма бояд тура нишон бутам. Хай на як тарафи тараф намемонем, дигар тарафша мегзарем. Ҳозир ма да тура мегӯям ки дашном қабул накӣ, просто барои фаҳмидан. Ман тура мегӯям ки ту фоҳишаӣ. Ту мегӯӣ ки не, дуруст? ҳам хел аст савол. Ту мегӯӣ не. Ман мегӯям ки ман тура подозриват мекунам ки ту фоҳишаӣ. ҳамиҷа бояд чӣ кор кунӣ ки ту доказат кунӣ ки ту фоҳиша нестӣ? Фоҳиша ай гапзаниш маълум мешава якмуш, ай рафторш маълум мешава. Ман ина ай гапзанӣ подозриват мекунам ки ту фоҳишаӣ. Ну, в этой ситуации мы просто это самое, мы уже здесь наши полномочия все окончено. Ай унам гапзанӣ ту ман ҷои подозриват хомӯш мекунам ки ту фоҳишаӣ. Ту метавонӣ доказат кунӣ ту Не, фоҳиша нестӣ. ози ту на совест играет кадастӣ, ман Не, ки не, ӯ не. беахлоқ Ҳозир ҳастам, ки положениёи мо ягай. Гӯш кун мара. Ту ҳозир мара ҳам паставши не, гуфтӣ, хеле ҳам нест. машини Ту гуфтӣ. на совест бозӣ кардастӣ? Не, ту положениёи мо ягай аз ҷумлае ки ту ҳатто модар дашном кардӣ. Положениёи мо Охи. ягай дажид гузаштагӣ ай. Ман подозриват мекунам ки ту фоҳишаӣ. Доказат ки фоҳиша нестӣ. Окей, ҳози бесто ман неми саволи туда акай умнӣ, одами умнӣ тачнеи. Гӯш кун. Аму видеои кира бировардӣ? Унаму ҷуръата. Дугонатай ҷуръатай. Бировардӣ? Подставитш кадӣ? Не. Кадӣ? Охе ами 100% биё ами Ман короче дар ма ҳаёт дарем. пастава кардагӣ нестам. Дар кор шавата отдельна тема дар бораи видеоҳо гап Биё мезанем. ами Ҳозир дар бораи алифбои видео тоҷикира нестам. накш омада. Ман дар ҳаёт ягон каса паставит кардагӣ нестам. Хоб. Подставить накардай. Но ман ҳамун видеота дидам. И кроми подстава ягон чӣ нестай. Хоб, Дар и бораи ака видео гап темаи мезанем. хитонай. Бе, темаи хитонай. Темаи Но хита гап ака мезанем. темаи ма. Вақте ҳамун одамо нависонданд ки мара ки ҳамин одама биё подставит кунем, мо туда сумут метаем. Анаки биё Фаҳмидӣ? дар логика гап мезанем. Нигоҳ кун. Ту Хоб, хиёл гап мекунӣ зан, ки логика одамеро ки вай шум мебина як тама тоқаем? Ман ягон тата намешиносам. Не, Но я бор васнавро комментар. Аҳамият додем ки темара чӣ хеле пӯшид, ҷавоб надод рафт. Яъне ки мега ки ман тура гуногор мекунам, лекин далил надорам. А ту доказат кӣ ки гуногор нестӣ. Ман гуфтам одами гуногор кунанда бояд далел нишон бута. Не ин ки одамеро ки гуногор кардиям. Нафаҳмид гапа. Ва ба мувофиқи ҳамин логика овардам, гуфтам шаки хоб, пас агар ҳамин хел бигирем, ман подозриват мекунам ки ту фоҳишаӣ. доказат ки абрад наша. Наметона. Хоб, яъне ки гапи худаш бита мешава. Аргумент. Мегзара дига темаида ки умуман да ин тема рабт надора. Чӣ меган ира? Сафсатаи бемантиқ, бемаъно, пуч. мешиносам. Но Я бор васнавро комментариё будуро ки чанд қадар одам вай дашно мекуна. Ту чӣ ба дига Охи, тарафа ман фикр намекунӣ? Вай я душман Не. надора. Вай я душман надора.
медонӣ ки одамо чанд қадар вақте ки одам популяр намешавад мне плевать. Но ҳамун видео ай ҳисоби айрӯи ту биромад, ма фаҳмидам ки 1 солаи 2 солае ки эми короче дайдигаритона хайпит када гашта. логикаи ту пучай ҳозир например ҳамун одама як кас бизана бикша ҳамун ангулиро агар бикшан пас ман гунаҳгорум значит ман душманашум ман гунаҳгоруму ба логикаи ту ҳамхел мешавад. Ма утада дохил надорам мекшанша намекшанша. охи ҳозир ту гуфтести ки тира ай канали вай фреб кардан тира алоқа кардеси ба ма ба хотири оне ки ай канали вай ки тира фреб кардан значит ки ӯ қатима чахки аст значит ки дай кор ман даст доштам чунин логика ту бировардести ҳамин логика ба ҳамин монанда ҳамуро ҳозир бикшан мошинда бизананша значит ки ман гунаҳгорум. Не, значит ки ту гунаҳгор нести и темада ту гунаҳгор нести. охи ҳамин темаи там ҳамин хелай ту связа ба ҳамин кардести ту дига связ надорӣ ҳаминра связ кардести. Гӯш кун. Мада факт доказательства биёр ки то что ки ҳамин одам ту нести. Ман мегум ки инами ту мардаки на туда даст мебардорум. Хе мардаки мегум. Яъне ки ҳамин сурат ман нестам бугум. Яъне ки ҳамин сурат ман нестам бугуму. Сурата да пешет. Охи сурат не. Сурата да пешет нигоҳ кун ман камера гирём мекам мара нигоҳ кун. Сурат не. Монандай. Охи матра гуфтестам ки ози мара дести. Матра ай дидана уже безор шидам бас. Так, понятно. Айдана безор шидам мегам. Дар запис аҳмият дагӣ бидем гуфтагӣ буд ки ман надидам видео ягон видеои тира. Яъне ки одами ба ақлда ина ҳамин намуд факти ҳамин гапзани ҳамин одам дурӯғгӯиша нишон метад. Яъне ки дар аввали видео мега ки ман надидам ягон видеои тира, дар инҷа мега матра ай дидана безор шидам. Чира нишон метад? Маъно надоштани сухани одама. яъне ки одам фикрша иваз мекунад дар давоми як ҳафта як моҳ як сол не дар як суҳбат аз аввал то охира бин дурӯғай. Ай дидана уже безор шидам бас. Так, понятно. Монандаи ҳамудама? Конечно. Так, понятно. Ба гуфте ки ҳамаем? Не, и ту нести, и ягон хеш табуритай. Ой, блад. Ту дар Тоҷикистонӣ? Чӣ ба намерай ариза кунӣ? Ман ай пеши худат гузаштам просто. Охи тен ай пеши ма гузаштеси ма тара гуфтестам ту намефаҳмӣ. Вақте дар чунин мушкилӣ задӣ дар дохили Тоҷикистон бошӣ мегам ман аввал ай пеши гузаштам рӯша сиёҳ мекунам аввал ай пеш ма нагузаштай и хост ки Парвиз ТВ апубликавад кунад. Парвиз ТВ да ман нависонда ки ам хеле меган савол чӣ ба ту дар мақомот арз намекунӣ? Ина ма тара ҳозир ба голос гуфтестам бо як гапи дига ба гапи хидма мегум видео мекунам да видео мегум ки аризаи ҳами зана қабул кунен. Ман намедонам ту чанд солаи аризаи ҳами зана дар доираи ҳами қабул кунен. Ман хидм бо як голос дига ай болош мемонам. Бира бинавис арз кун. Бар чекора нишон бите, нома нишон бите, номери телефона нишон бите. Биёванша. Ана инаи гапи дигай. Вақти ту ина хеле мекунӣ, ман может ҳамин вақт ман бовар мекунам ки и кори ту нестай, дасти ту нестай даиҷа. Как сложно. Вот так. Айсо беақли тара сложно. Бо худаш вот так мегам. И қадар таъхирот куҷо мешава бадака? Таъхирот кадӣ? Хоб хай панот бахто. Не, баги чӣ кун? Унам хали видео кун. Ака бизан қатима хайпит кун. Майли. хоҳишта иҷро мекунем. Хоб панот бахто. яъне ки чӣ гуна салом дода омад яъне ки ягон хел ҳамин гуна бо хай мекунам яъне ки панот ба худо мегум мекунам хуб ки чунин одам қати рӯпарӯ гап намезанӣ да рӯпарӯ гап зани агар айнамера даст жду аму видеое ки гуфти ку то что онаму хали видео мекунӣ инами майли перепискара мемонӣ видеои унаму сурати унаму одаме ки мухсидинай ҳамаша и кор штобе ки дар дигарое ки тупицанд бифаҳманд дарс шавашон ҳамун вақт ҳоким атра бовар мекунам мегум ки маладец
ма ак номи хата намегирам барои ки номи худа номи пайғамбарай но ту гапои пайғамбарда хафа наша чери пайғамбар нести ира худат прекрасно медонӣ барои ами одам ягон одами рӯи замин бандаҳо да байни мо ба ягон пайғамбар баробар намешавад. Ту чӣ гуфтестӣ? не ак чизи мақсад яъне ки ту яъне ки ҳамехе ҳаракат карда ба ягон намуд таҳқир кардани ҳоло ҳам чӣ хели одами ту? ма таҳқир кардани нестам просто одамот гуфтестам може хай одам гуфтесӣ. хай чӣ ба ҳаракат кардесӣ ки таҳқир кунӣ? чӣ ба ҳаракат дорӣ ки таҳқир кунӣ? таҳқир накардам матра одам гуфтам одам таҳқирай рази таъхир он ҳастае ки ту мегӯӣ номи муҳаммаде не ки ман муҳаммад намегӯм. Чӣ ба ту номи мара намегӯӣ? таъхире ҳамӣ. яъне ки дурунут ҳамон қадар туваре ҳастае ки бугиние ҳастае дурунут ки ҳамон ҳаракат мекунӣ ки даже охир дам омадагӣ ки ҳамаш вроди бу маълум айда худ ки хато кардестӣ лекин бода ҳамон ҷо ҳам коре мекунӣ бо неш бизанӣ. дар моҳи шариф рамазон аллоҳ бизана хорот куна. амин аллоҳ акбар. не гуфтестае ки хай номут муҳаммадай ба фалон беҳмадон дигар ҳамин гапҳоро ба кадом мақсад мегӯӣ? не ақурат кадӣ охи ту худат ҳози ҳами фаромӯш кардаи худаш гапҳои худша не ки худаш фаромӯш мекунам. ту худат ҳози ҳами дар ҷои ма худ тамом ту дар охир он худ фаҳмидасӣ ки мегӯ ҳо ту набудаӣ лекин я одама меброи мегӯи мошенники пастафши ки дар асосе ки ягон ташчӣ надорад. агар ту меброи немихали ҳамун чекое ки ма ту мара фармон нате ма худам мекунам ин кора ту мара фармон нате ҳамун вақт матра мегум ки онам комментария дама менависам ки акай муҳаммад мегум ту мардаки ман мардак ҳамеша будам лекин ман тара дар аввали запис гуфтам ки ту худ пушаймон мешавӣ агар ки виҷдон дошта бошӣ барои таҳқирҳои кардагӣ ту худат пушаймон мешавӣ. ҳатто ҳамун лангулиро мегӯӣ ки паставид кардай ман ҳамун хара паставид накардам. ма темаи шумо да кордор нестам. па ту чӣ хел кордор нестӣ ки ту аз ҳамин масъала гап задӣ? ту мара паставши гуфтӣ оиди ҳамин кор биненда гапа бародаро позитсияра аввал худаш ба ҳамун чӣ нагор мекуна вақте ки дар ҳамун доира гап мезанӣ мегӯям ба ӯ темаи шумо корд хай барои сари қаврат гап задӣ агар неги нагор кардӣ мара кордор нестӣ не ки дар байнаш таҳқир кардан не ки дар байн таҳқир кардӣ мувофиқи ҳамун видео. ма гӯшка ма видеотуно надидам он видеое ки ту бировардӣ ма баъде ки уже мара фиреб кардам хеле ғалти дамам хеле чизда хеле кружок да ана он видео як зане ҳастае ки ранги тур як ниёзманд муҳоҷир зангиш задагиай ӯ одам тош додагиай ба пасел даъват карданиш дегиайша и духтар да ман нависон ки чӣ кор кунам ҳама хеле гапошон ҳар сарас рафсестай ман гуфтам барои мабодо сабтш кун фаҳмидӣ? хоб ами пастава мешава. ма гуфтастам ку аму темае ки шумо дорем ма темаи ваёда темаи ма матра таҳқир накардам фаҳмидӣ ки ҳами пастава ҳисоб намешава. таҳқир мекардам ту мара паставши гуфтӣ билад ҳамун вақт ту мара паставши гуфтӣ ҳамун вақт матра гуфтам ки ҳамита паставид кадагӣ матра подозревать кадестам гуфтам правильно ҷавоб гуфта метавони ҳами гапада аллоҳ хорд куна гуфтӣ барои он хотире ки уна видеои лангулишон надидае ки гӯё ки ман воро паставид карда бошум подставид кадагӣ гуфтам кадагӣ уже маълумай гуфтам хоб дар асоси чӣ маълумай метавони дар ин масъала гап занӣ ози ту мара темаи худтон да қуш кадасти амира фаҳмидасти худат ман хостестам ки ту ай гапи худат гапи худа бигири абрадна ту мара дар асоси ҳамин паставши гуфтӣ ма гапи худ ма ҳамун вақте мегирам ки ту инами видеора унам рӯи инами мардака меброрӣ ту мада шар тура аллоҳ хор куна аллоҳ бизана хорот куна ту гапта мегирӣ гапта намегирӣ пушаймон мешай намешай дар комментария бахшиш мепурсӣ намепурсӣ ма ҳамеша мегӯм тура аллоҳ хор куна ту мада шарт намон матра шарт намондам ҳамун вақт ма гапма мегирам мегӯм ки ҳо ака ма хато ман одаме ҳастам ки дар ҷодаи блогерӣ чӣ дар ҳаёт ягон бор ягон одама ман ба паст тавид кардан ба ягон кори мақсад бадӣ ман бадӣ не як тараф мон мара дар як тарафи дига мон мо туғрӣ намегирем ман табиати ман ҳамин хелай ҳо баъзе коро да мара мебинӣ ки ҳо жосткай бад рафтор мекунам яъне ки нисбати ҳаққи худам агар нисбати ман гандагӣ кардӣ
аз ма да одами ганда намебини нисбати худат лекин ту одами беғараз бошӣ ма тра намегузорам ки дар под хор бизана аз тарафи ман не хел одамам як кас да ма озор наметӣ ма як каса бадӣ намерасонам битонам кӯмак мекунам битонам хубӣ мекунам лекин агар ма дар расидӣ даҳшата мебинӣ баъд ин инҷашта ҳо даҳшат мешавад а так не به هیچ نه من همچون آدمی هستم که آدم در چونی مشکلی رنگی تو میغلطه من در مراجعت میکنه تا که کمکش کنم اتو برآمده خودی مرا گناهگار داری الله بزنه خارت کنه کما ما خطا کردم 1000 بار بخشش میگم 1000 بار بخشش کی تا که من خیلی подозрение کردم میشه خیلی تو все равно میکنی все равно پشیمون میشی وجدان گفتم کم وجدان داشته باشی میشی پشیمون آخی کسی را ما گفتم که پشیمون میشه انشاءالله الله کمک کردگی و او آدم پشیمون شدگی کسی را ما در حیاتم گفتگیم که پشیمون میشه از جمله ترامپ پشیمون میشه پشیمون آخی اگر امی کار ما ای طرفی خود اینمی یک دست کتی صدا نمیبروید دو تا دست کشید میگیری دست اینم خیلی ما یک آدمی هستم که مرا وجدانم نمیکشه یک کسا فریب کنم حق یک کسا بخورم فهمیدی یک کسا بگناه گناهگار کنم یا که پستوید کنم من چونین آدمی که مرا همین چیز خود من نمیفوره میفهمی مرا وجدانی من همین چیز قبول نمیکنه وقتی که مرا میبرویند در یکم گبزنی میگن که تو ماشینی که تو پستوشی که میدونی که آدم وجودش چپانه میشه ای درون وقتی уже آدم подозрение میغلطه من نگفتم که تو به اساس подозревать کردی به اساس برای کی من که به اساس подозревать کردی گناهی ما همه که قطعی همو آدم ما ویدیو کتی گپ نزدم همون وقت ما وقتی استرس تا بودم که мне уже было все равно как бы да и خیلی момент میشه که آدمی زوده یک چیزی رفته راهی دوره تو تشنه موندگی کجای نمیخوای آب میتوه در نظرت همون آب خوردنی میشه خرسن میشه میری که در اونجا آب نیسته فهمیدی سیتواسیای ما اینمی خیلی بود با می خاطر ما قطعا آدم با ویدیو گپ نزدم با ما даже نمیدونستم که اینمی خیلی بلوگر و تو در فریبی ماشینیکو کلام غلطیدگی در این حالت باید خوش رو وقت مدام میبرومدی میگفتی که سلام علیکم برادرم خیلی کشتگی بیا همین رسلید وقت کنیم چی گپ شدگی خوش رو وقت ما رسلید وقت میکردیم آخرون همین را میبروردیم لیکن تو برومده ترقص مرا در پیشونیم تو گناهگاری این خیلی نمیشه آدم خیلی رفتار نمیکنه آخی گوش کن اینمی آدم هم من даже چند کس پرسیدم که امی صورتی هر روز هم خیلی موندگیم میگم موننده اوکی خیلی конечно ما подозревать کردم تصور کن اساس چی را بروورده چند کس میگه پرسیدم صورت را برابر مون صورت مرا قطعی نه صورت مونده پرسیده آدم را که موننده گفته موننده ها значит که میگه نگوره برادرو мозг метарка ай фикри ра ҳози агар бародари раднои мара дар бани ман бимонӣ адин ва адин ранги ма фақат як чанд сол пеш ёшии ма мабодо худои рӯз накуна агар ягон кора вай куна пас наши ки ма гунагорам чӣ хеле логикае да кадом оғил калон шудагиен шумо оғил гуфта ӯ одами ране ки оғил дора а оне ки ҳайвоне ки дар дуруни оғилае ба мисли ана ҳамуен шумо ба ақлтон подозревать кардам ира ма отрицать накардастам но агар ки ҳами чиз ҳақиқат дошта боша تو همی صورتی همی آدم میمونی اینای سکرینشات را میمونی ایره که بوندی ما میگم که اکای محمد میگم رحمتی کلان وود همون وقت ما قطعی تو ستریچ خوب دا میرم مایرا ناگفتای تو هیچ وقت قطعی ما خوب دا نره نو درونی وجدانی تای کاری خودت خوب پشیمون میشه مایرا ناگفتای تو میمونم ایش یک دیومش برا در مقامات عریضه که در برای همین کار گناهگار آدم خودش هم خیلی توصیه میته нет конечно вот именно падар тарамат бира ариза кун бира чекора нишон бите ба кадом чи алоқат кардаган дар куҷо нависон одаме ки мара дар ин кор гуноҳгор кардеса ман худам мегум ариза ҳамира қабул кунем бибинен суратора чекоша номрора куҷоро карда банка тафтиш кунен ҳамаша ва хоҳиш ки муайян кунен чӣ гапай чӣ кора ақл дар корра фаҳмӣ
اون نیست در تو با کدام چی علاقت کردگیان در کجا نویسوندی برای نمیخه بگو نگوی خیلی فکر پد از این که همو جامعه زنان با فکر مسرت میکنن تا دیونای گفته بخه بگو که ما در کانال لانگولی در اومدم نویسوندم اویدی نمیچور یک آدم نویسونده دما آدمی همو گفت نمیخیل موتر 5000 چی گونه‌ای که نقل کردی میتیم باید کمیسیا بگذاری نگذاروندم اینا چکش اینا فلان بهمدان اینا صورتش نه دیگر بار با قید میکنم برای آدمای در دوری تانکا بودن این گپ نشون دادن نیست ای چگونه‌ای که ما دامجا گفتم چگونه‌ای که خود قید کردی یعنی که از رفتی انا همه قدر گپوی که قتی ما گپ زدگی 40 چند مینوت کدامش گفتن داکور یعنی که نرای دوجا بخزی بگوی که ما این ایرا گناگور کردم برای که ایم دا انگلیا یا که ما این ایرا گناگور کردم نامش فیضدین فیضعلیه نامشون صف بدنی میکنه یا که ما این ایرا گناگور کردم به خاطری که یاد چند کس پرسیدم گفتن که مانند صورتش مقصد گپ ما که اینی تری نگویو نبرم پسیخوشکا محکمه نکننو اینا چگونه که کار شدگیه یعنی که کار چگونه شدگیه خودش نقل کرد که کانالی کی در اومده کی نویسوندهشه چه خیشیده سوما کجا روی کرده اینا ای خرونولوژی راستایی که توسط این میتونی معاین کنی این صورتش نه دیگرش این نمیخه بگو بعداً میگیرن در اساس چک نمره رو پرابیواد میکنن دیگر دانیوش نام و فامیل دیگرش هم میکنن معاین میکنن تمام Хорошо. بیوانشا من نمی 100% میگم که اشتباهی که بیوانشا در مهم بوره که رمضان بیوانشا نمی خیلی جزا شبتیان در همون نوستی بوره نشان میشدن توارکیه اترا الله جزا بتی من خودم راز ایچیز حقیقت داشتگی باشه راز ایچیز حقیقت داشتگی باشه نه چه حقیقت داشته باشه نه مقصدم این گپایت اینه نمیرشان اینه میاره بمون همون وقت ما میگم که اوکی خیلی خوده چی بدویری ایو نامر پامر همه چیزای پریپیسکو همش در چیه براتو در تلگرام من در اینجا مونده نمیتونم вот این همه این نمیره برد از جمله مخومو در پاک زنی شامته چکور اینا نام بوده ای اولی همش نیسته ای اولی چیزی که داری برامش نشامته اوکی خب پناه بخدا سلامت باشی این خیلی باردارو فکر رخته اختونو در کامنتر بنویسین اویدی اما ای گپ کو چی فکر دارین و دوستو در روی اکران شما ссылкой لازمه ссылкой ویب کانال و در ویب کانال دوستو عکسی ما سر میتیم یا اینکه ممکن اوج سردگی باشم یا اینکه دیرتر سر میتیم در عکس شما میوین از تلگرام کانال основной در اونجا ما میمونم چگونه عکسی کی سر میشه و کی دوام میکنه چقدر وقت داره همشا پورا میفهمین و همچنین ویب کانال برای چه بعضی آدما میپرسن بسیاری ها نمیدونن در اونجا همشا پورا فهموندگیم همه خیر تا ویدیوهای آینده